ҳунар сармояи гаронест, ки онро бо ягон дороӣ, сарват, симу зар эваз кардану харидан номумкин аст. ҳунар инсонро бузургию шаҳомат бахшида, ӯро болидаруҳ мегардонад. муассисаи давлатии мактаби санъати шаҳри Турсунзода баробари фаъолияти босамари худ дар рушди соҳаи фарҳанги шаҳри Турсунзода такони ҷиддие бахшидааст. дар ин даргоҳ 4 шуъба амал мекунад, ки ҳамарӯза шогирдон пайи ҳунаромӯзӣ қарор доранд. муассисаи давлатии мактаби кӯдаконии санъати шаҳри Турсунзода таи 6-10 сола инҷониб барои таълиму тарбияи насли наврас ҷавонон фаъолият менамояд. то ин дам давоми ин солҳо зиёда аз 2500 шогирдонро тарбия кардааст, ки имрӯзҳо дар ҷодаҳои гуногуни ҳаёт фаъолият пеш мебаранд. мактаб имрӯз дорои 4 шӯъба мебошад: шӯъбаҳои асбобҳои миллӣ, шӯъбаи фортепиано, санъати тасвирӣ ва шӯъбаи овозхонӣ, ки 24 нафар омӯзгорон, яъне мутахассисони соҳибӣ дар ин ҷо фаъолият мекунанд ва ба 260 нафар ҷавонону наврасоне, ки ба ин ё он намудҳои санъат як шавқу завқи зиёде доранд, ҳунар меомӯзонанд. тибқи иттилои роҳбарияти мактаби санъат, солҳои охир таваҷҷӯҳи насли наврас ба омӯзиши асбобҳои мусиқӣ бештар шудааст. ҳамин аст, ки сайфи шогирдон низ ба беш аз 200 нафар расидааст. завқи баланди ҳунаромӯзон масъулини мактаби санъатро водор месозад, ки имкониятҳои аз ин ҳам беҳтарро муҳайё созанд. озмунҳои мусиқавӣ, овозхонӣ ҳар сол шуда мегузарад. барои ҳамин ҳам оянда боз ҳаракат мекунем, ки барои боз хубу беҳтар таълиму тарбияи насли наврас албатта хизмат кунем. ва имрӯзҳо, ки ба ҳамагон маълум аст, ҷашни наврӯзи аҷам, ки наврӯзи байналмилалӣ, ки дар шаҳри азизамон шаҳри Турсунзода мегузарад, имрӯзҳо тамоми шаҳру ноҳия ба ин ҷашн як омодагии бисёр хуб дида истоданд. аз он ҷумла муассисаи давлатии мактаби санъати шаҳри Турсунзода низ ба ин ҷашн мо омодагӣ дида истодаем ва ҳаракат мекунем, ки он меҳмонои иззатманде, ки ба ин шаҳр ташриф меоранд, дар назди онҳоро пеш аз ҳама хубу гуворо мо пешвоз гирем ва бо барномаҳои рангини худ онҳоро сами онҳоро шод гардонем. албатта музди меҳнати бузурги кас аз як тараф маош бошад, аз тарафи дигар омӯхтани ҳунари бузург аст. ҳамаи ҳунарҳо ҳангоми омӯзиш душворие доранд, ранҷе доранд, ки касро дилгир месозанд, вале кам одамоне ёфта мешаванд, ки ин душвориҳоро паси сар намоянду ҳунаре омӯзанд. масъулини мактаби санъат дар оянда нақша доранд, ки шароити ҳунаромӯзиро беҳтар намуда, бо ворид намудани асбобҳои мусиқии хориҷӣ намудҳои дигари ҳунарҳоро низ ба наврасон омӯзанд. диловар рашидов, сайфиддин иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.